салому алейкум азизони дил. бори дигар бар ҳар яке шумо арзи салом дорум. бигзор ин соли омадаи содагӣ 2023 бар ҳар яке шумо, бар ҳар яке хонадони мову шумо илоҳим тинҷи хотирҷамӣ, осоштагӣ орад. илоҳ Аллоҳ меҳрибон ҳамеша нигаҳбони ҳар яке мо шумо бошад. ман умед дорам ки соли 2022 як хеле соли аҷоиб гузашт, хеле соли пулбаракот гузашт. ман умед дорам ки соли 2023 ҳам як соли пулфайз, пулбаракот, иншоаллоҳ соли як хуш меояд. ман бозам аз номи худ, аз номи дастаи ҳунарии худ, аз номи аҳли санъати Самарқанд, аз номи оилаи худ бар ҳар яке шумо бозам ин сол муборак бошад мегӯем. илоҳ ҳамеша Аллоҳ нигаҳбони ҳар яке мо шумо бошад. ман бозам аз номи канали Шаҳнон бар шумо умри дароз, ҳисси фароғ, ҳамеша бар хонадонатон тинҷи хотирҷамӣ металабам. илоҳо ҳамеша Аллоҳ нигаҳбонатон бошад, то дунё бошад боштон, ҳамеша бо канали Шаҳнон боштон мегӯем.